ассалому алайкум тамошобинон ва пишкони азиз, манам бо шумо ҷомиҷон тв01. дар навори имрӯза насиб бошад оши палав насиб гӯшта таб додем, сабзиро андохтем, насиб бошад таб мекунем ва дар ивай баъд чии нахӯртем дар баъд каш мекунем иншалло як овқочаи бамаззаи лаҳзаҳои ғарибӣ мешавад. касоне ки дар канали мо меҳмонанд, илтимос обонашавиро фаромӯш накунед. як лайкам суред накунед. дастгирии шумо пешравии канали ҷомиҷон тв01. аз ҳамаи шумо миннатдорам. ана ин бринҷи мо аст. бринҷи камтарак эшай пуштанаш намақа тар кардем, бо намака ова меандозем то тоза шиданша насиб боша мешӯем. чӣ қадар бушӯем ҳамон қадр оши резона диеда намечаст. برادران عزیز شما قریب عیار می شود. چشم تو کبکی داری شام شبی دل بری، چشم تو کبکی داری شام